9 июл сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров, ки таи 2 рӯз дар Тоҷикистон идома дошт, ба анҷом расид. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо нишони эҳтироми хоса меҳмони олиқадрро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гусел намуданд. 9 июл сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров, ки таи 2 рӯз дар Тоҷикистон идома дошт, ба анҷом расид. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо нишони эҳтироми хоса меҳмони олиқадрро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гусел намуданд. ба хотири гусели меҳмони олимақом саҳни фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ ва аксҳои сарони ду давлат идона оро ёфта буд.